Ҳамин доллар, имрӯз долларро медонем ҳамаи мо шумо, ки дар рӯи дунё давраҳои шӯравида пули советӣ аз ҳама ба обрӯ буд. Имрӯз дар дунё пули ба обрӯ гӯем доллар аст. Дар ҳамин доллар чӣ нависонда шудааст? Давлати Амрико, давлате ки имрӯз гӯем пешрафташ аз ҳама давлатҳо гузаштааст, тамоми техникаҳои рӯи дунёро кашфиёт дорад, давлати пешрафта, иқтисодаш бо қувват, дар тамоми дунё имрӯз роҳбар аст. Ҳамин пули долларда дар пасш нависондагӣ аст: "In God we trust". Ин дар мешавад God ш худост, we шакли моён аст дар англисӣ. Моён дар вуҷуди худо боварӣ дорем. Дар пушти доллар калон калон нависонда шудааст: мо дар вуҷуди худо боварӣ дорем. Он олимҳо бо муаллимҳош бовар кардан, ҳамин ту бовар накардӣ, майлаш. Охи, ой, донишҷӯҳо ғамгин шуданд. Ман ба худо қасам, парвое надорам. Барои чӣ? Барое ки Парвардигор гуфта: "Ва ман кафара фаинна Аллоҳа ғаниюн ҳамид". Охи, агар рӯи дунё ки кофир шавад, э бандаҳои худо, тарс, парво накунен, худо дӯзах дорад, азоб дорад.